дар Россия чанд қабат ҳамин чиза ташкил мекунанд, баҳри шумо пешкаш бигардонем. Барин муроҷиат кунед ва проверка бикунед. Салом обуначиёи канали Юрист TJ. Информатсияи нави мо оиди рейдҳои нав дар Федератсияи Русия. Бо диққат тамошо кунед. Чӣ хеле ки ҳамаи мо шумо медонем, айни ҳол пир кардани анкетаи грин карта сар шудагиай. Дар як сол як маротиба шумо метавонед ки грин карта пир кунед. номере ки дар рӯи экран мебирояд, дар ватсапаш бинависонед, грин картаи шуморо пир мекунад ва вақте ки шумо ҳамин чиза бурд мекунед, соҳиб мешавед, метавонед ки озодона ба Америка сафар бикунед. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо. амалиёти нелегал 2024 дар Федератсияи Русия давом дорад. чӣ хеле ки ба мо шумо маълум аст, дар Россия чанд қабат ҳамин чиза ташкил мекунанд барои шаҳрвандони хориҷие ки беҳуҷҷат гашту гузор мекунанд ё ки кору фаъолият мекунанд. дар доираи он муҳоҷирони корие ки ғайриқонунии Русия қарор доранд ва ё қоидаҳои будубоши ин кишварро вайрон мекунанд, боздошт ва ҷаримаву ихроҷ карда мешаванд. амалиёти нелегал соли 2024 аз 30 сентябр оғоз шуда то рӯзи 6 октябр давом мекунад. аллакай мақомоти Русия садҳо муҳоҷири кориро аз ҷои корашон аз шаҳрҳои мухталифи Русия боздошт карда, онҳоро ҷарима, ихроҷ ва нисбаташон қарори манъи вуруд содир менамоянд. дар ҳамин ҳол вазорати корҳои дохилии Русия шаҳрвандони хориҷиро аз зарурати риояи қонунгузорӣ огоҳ кардааст. дар қариб як соли охир гуфта мешавад ки беш аз чанд ҳазор муҳоҷирон ихроҷ карда шуданд бо тариқи нелегал 2024. дар ин амалиёт вақте ки дастгир мекунанд шаҳрванди хориҷира, мисол бе ягон причина депортатсия ё ки ҷарима намекунанд. дастгир мекунанд ё регистратсиятон дар база дани набошад ё ки патенти надошта бошед, ғайриқонунӣ кору фаъолият кунед. дар ҳамин ҳолат вақте ки дар қаб афтоден, ҷарима таъин мекунанд ва запрет навъезд мекунанд аз Федератсияи Русия ва шумо муҳлат метиҳанд ки бубуред, яъне ки депортатсиятон мекунанд. ба ҳамин хотир ин амалиёти нелегал 2024 як моҳ пас ё ду моҳ пас сар мешавад. ҳамавақт огоҳ бошед ва документҳои худтонро дуруст бикунед, қонунӣ гашту гузор кунед. мисол ҳеҷ кас ба шумо кор намегирад ва ягон ҳамун мушкилӣ болои сари шумо намебиёяд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ибад рейди нелегал 2024 ки дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия вуҷуд дорад. нафарое ки бихоҳем ки документотон мисол тамом шудагӣ бошад, шуморо ягон проблема нашавад дар Федератсияи Русия, студентский билети қонунӣ бигиред. ина рақамошон рӯи экран мебирояд. дар WhatsApp бинависед ё занг бизанед ё ки дистансиони дарсҳо метавонед бихонед бо тариқи ҳамин одам. баъди соатҳои коритон дарсҳои онлайн мехонед. амор нависондай. гап нест акаи Сормон ки моро аз ҳама хабарҳои нав огоҳ мекунӣ. аллоҳ нигаҳбонат бошад. дар паноҳи Аллоҳ бошӣ ака. зинда ва сарбаланд бошӣ бародари азиз. мо кӯшиш мекунем ки ҳамарӯза чизои манфиатовара баҳри шумо пешкаш бигардонем. некрӯз нависондай. акаи Сормон, ман якин бораи Москва мерам. мара депорт мекунанд ё ин ки не? дар ҳолате ки шумо ягон қонуна мақсад вайрон накунед, бе ягон причина шуморо депортатсия намекунанд. бирен ҳамаи ҳуҷҷатотонро қонунӣ бикунед, 100% бикунед, мақсад ки ягон проблема болои сари шумо намебиёяд. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сормон, мегуфтем ки ҳозирам дар Россия рейдҳо вуҷуд доранд ё ин ки не? мо ҳозир дар аввали ҳамаи видео ба фикрам ки дар ин масъала гап задаем бародар. Раҳимов Исмоил нависондае. ассалому алайкум акаи Сормон, чӣ хеле бифаҳмем ки патент аннулировать шудагиае? метавонед дар ҳамун Россия ҳастае ҷойҳое ки маи документи ном дорад, бирен муроҷиат кунед ва проверка бикунед. як нафари дигар нависондай. ассалому алайкум ака, печати фалшивиро дар аэропорт ғам метиҳанд ё ин ки не? илтимос жда дорем ҷавобтона. бале, печати фалшивиро метавонанд ки як умра аз Русия депортатсия кунанд. Комрон Ҳафизов нависондай. ака, патенти Москвара дар Питер переоформлят карда мешавад? пешакӣ раҳмати калон ака. не, дар амал ин чиза ба назар намегирам, вале агар тибқи кодекси меҳнатшон бигирӣ дар Федератсияи Русия
переоформлят кардан омадагӣ ҳаст дар онҷо, лекин дар амал намешавад. Як нафари дигар нависондаи ака ҳами савола ҷавоб тен. 90 сутка гуфтагиай. Бо меган метонен агар билет бигирен хутон баъди 10 рӯз рафта. Шира дар назар дорӣ бародар, саволта пурра ва дуруст бинависон, назм мешавад. Як нафари дигар нависондаи ассалому алайкум акаи соргон. Раҳо акиҷо маҳкам шиданд? Дар Тоҷикистон маҳкам шидай. Раҳо дар шаҳри Душанбе бархе аз кӯчаҳо барои азнавсозӣ, барои таъмиркунӣ мо гуфтем ки тӯли якчанд вақт мисол баста мешавад. Як нафари дигар нависондаи салом акаи соргон. Ҳамин хизмат яксола шид ака ё ки асос надорад? Игаб асос надорад. Тағйирот ва иловаҳо умуман дар ҳамин масъала ворид шидагӣ нестай ва хизматш хеле ки пештар 2 сол буд, ҳозирам ҳамун хел мондагиай. Хоб тамошобинони азиз ва гиромии қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.